ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи 5 бо ариза марди 29 солаи сокини ҷамоати деҳотӣ Сайфиддин Нофӣ ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки рӯзи 13 августи соли 2021 шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ аз заминҳои хоҷагии деҳқони Муъминобод воқеъ дар ҷамоати деҳоти Сайфиддинов як сар чорбои калони шохдорро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. Зарари расонида шуда 7000 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия мардони 29 ва 30 солаи сокинони ноҳияи 5 бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуданд. Инчунин ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истаравшан бо ариза марди 34 солаи сокини шаҳри мазкур муроҷиат намудааст ки рӯзи 13 август соли 2021 тахминан соати 9:00 шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ аз заминҳои деҳаи қалъачаи Араб як сар чорвои калони шохдорро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. Зарари расонида шуда 15000 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия ҷавони 19 солаи сокини ҷамоати деҳоти Сабристони ҳамин шаҳр ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. ҳамзамон ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Панҷакен мактуби корхонаи муштараки зарафшони шаҳри Панҷакен ворид гардидааст ки рӯзи 2 августи соли 2021 тахминан соатҳои 22:00 шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ ба амборхонаи корхонаи мазкур даромада аз он ҷо 4 адад чархҳои автомашинаи боркашро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. зарари расонида шуда 16304 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия мардони 29 ва 33 солаи сокинони ҷамоати деҳоти косатароши шаҳри мазкур ки якеашон ба ҳайси ронанда ва дигарашон оператори корхонаи мазкур фаъолият менамуданд бо гумони содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуданд. оид ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. ҳамин тариқ зимни баргузор намудани чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия ҷавони 25 солаи сокини ҷамоати деҳоти Вайсови ноҳияи Восе ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. ном бурда шаби 13 августи соли 2021 тахминан соати 21:00 бо роҳи пинҳонӣ ба хона истиқоматӣ марди 29 солаи сокини ҷамоати шаҳраки Ҳулбуки ноҳияи мазкур даромада аз он ҷо 1000 сомонӣ ҷавоҳироти гуногуни тиллоӣ, як адад дастгоҳи DVD ва лавозимоти рӯзгори хонаро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. зарари расонида шуда 16000 сомониро ташкил медиҳад. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад.